салом ба ҳамаи тамошобинон. имрӯз бегоҳи рӯзда мо видео кардистем барои он ки ай саҳар то ҳозира капля кардисте. Ай саҳар буза ки то ҳозира ай саҳар не ай абед то ҳозира уборка руфтан шуштан ай саҳар то абеда пеши хушто манамда будам. охи инҷа да намешад бромада. ай саҳар то абеда пеши хушто манамда будам. хӯрок тайёр кардам, камтар хонашона ҷамъ кардам. баъди обед омада инҷа уборка кардем камтар. Намешад диди инҷа курпа мондагӣ несте. Дина ҳамҷада решоткаҳои калон карда мондагӣ. Курпаҳои офтоб кардем. Нилуфар ҳамунҷа биромада шиштак. Ҳозир яка курпаҳо несте намешад биромада ҷунона. Курпаҳои имрӯз ҳамаша ҷамъ кардем, ҳамхелта карда мондемшон. Имрӯз ман ҳамаша полоя шуштам, чангҳои тоза кардам, трезҳоя тоза кардам. Бо жалюзи омада айсар вай манин болош камтар вай шуда буд, безеб шуда буд. Омада соз карда рафтан, бо ҳама ҷо пури чангу хок кардан. Бо ҳозир омада палисоз мекунам инҷоя. Бо ин столи усто истодай то ҳозира. Инҷада ман ай сандуқ чизора гирифтам. ҷойнамоз гирифтам, якта инош салфеткаи дастархон барои кухни. Ана ҳамин хел имрӯз ҳама ҷоя тоза карда мондем. Нилуш фақат мультик тамошо кунем. ҳаво беҳад гарм ки имрӯз гуфтанд ки ҳамин ҳафта беҳад гарм мешад, ҳам хел шуд. Ҷоҳо торик. ҳозир ман ин хоная полошашто тоза карданам дар кор, ошхоная полошашто тоза карданам дар кор. Баъд ягон хӯрок тайёр мекунем. Ягон картошка, ягон хӯроки осонак тайёр кунем барои он ки имрӯз беҳад монда шуда. Бинед берун 33 дараҷа гарм. Инҷа агароти мо то ки ангур айвай тараф омадагӣ. Чӣ бавай мебардорӣ? Ина мана хел мекунам. Ина чӣ хел мебардорша боше? Мана диди хел мебардорша боло мешад. Биё даста ман дате. Рафтем вай тараф. Имрӯз ман холачамшон рафтестем рафта банка биёрам. Имрӯз вай омада буд. Як портер шафтолу омад. Очамшон 10 кило шафтолу гирифтанд. Гуфтанд ки варенӣ кунем. Ман худам гуфтам ки бисёртарак гирен. Ящикати мефурӯхтанд. Ман гуфтам як ящикаша гирен вай мекунем. Варенӣ кунем гуфтам. Банка нест, банка маҳкамкунак нест, кришка нест. Барои ҳамин ҳозир ман давида карда магазин мерам. Як пачка вай мегирам, кришка. Баъд рафта вай мекунам. Чӣ мегӯянд ша? Баъд рафта айхона очамшон банка мегирем. Мана Нилуфар качи ман давида рафтестай, манам берун бирор гуфтам. Майда ҳозир мерем як тез. Очамшон вайора шафтолоя шушта мемонам гуфтам. Анам хе шафтолу гирифтем. Мо имрӯз варенӣ мекунем. Банкҳои нав гирифта овардам. Нам хел шафтолои калони хушрӯ. 3:30 саҳарӣ овардан пеши вайда хонада. ҳозир варенӣ мекунем ака. Мана шафтолиҳоя низ майда кардем, реза кардем. Ана ҳамин хел реза кардем шуна ҳамаша. ҳозир алоби паста мондем шуна ки тайёр шаванд. Камтар шафтолу, ай боло шакар, боз камтар дига шафтолу, боз шакар, ҳамин хел андохта дега пур кардем. Алоби паста мондем ва як пилаи дига об ва баъд алоби паста мондем ки то ки тагаш начаспаду варенӣ оста ҷӯшад. Ана ҳамин хел. Инҷа да очамшон хӯрок тайёр кардан. Вай рӯз хонашон рафтам макарон тайёр кардан. ҳамин хел бамазза. Макарона равғанда сурх карда баъд тайёр кардан. ҳамин хел бамазза шуд ки гуфтам ки ҳамин хел макарон тайёр кардем. Чӣ хел тайёр кардем ша? Гуфта имрӯз ҳамин хел макарон кардан. ҳамин хел макарон беҳад бамазза, ҳамин хел бӯи хушрӯ. ҳозир обед мекунем. баъд компот кардана сар мекунем. ҳамин хел сахт бояд ҷӯшад? аввал камтар меҷӯшад. обаш мебурад алоби паста. обаш ки бурма ба алоби сахт монда хел меҷӯшонем.
тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел шудан компота ай шафтолу 4 банкаи 2 литра шуд ва инҷода варенӣ истода камтар сахт ҷӯшид бо гирифта куштемша камтар дига истад баъд боз бегоҳӣ бо як бор дига меҷӯшонем шудаем баъд маҳкам мекунем ҳамин хел. хуб тамошобинони гиромӣ, аллакай бегоҳи рӯз шуд. Ман субҳи саҳар пеши хуштомона мерам, бегоҳи баъд мебиём. ҳозир нав омадем. Имрӯз берун хел беҳад гарм ки ва се рӯз боз аст гӯям. Як рӯз хонаи очам шонда ва 2 рӯз боз аст ки ҳамин қанд монакоя гирифтам. Дар ҳаминҷо истода гуфтам ки ҳоли истан видео кунам, баъд кушода мемонам. Шуна хостам шумода низ нишон додан. Вай рӯз бозори Атуш рафтем, ҳамин қанд монакоя гирифтем ва боз ман инҷа 2 контейнер гирифтам. Афсус ки ин контейнерро вайда шкафта намеғунҷад. Ман фикр кардам ки ино ман шкафи болода ҷо мешаванд барои он ки чӣ хеле ки мебинед инҷода ҳама чӣ пакету пакетчаҳода ҳастад. Хостам ман ҳам хел контейнерҳои хушрӯ гирифта ҳамаша як хел монам ки афсус ки инҷода ҷо нашуд. Ино 3 литр мебошанд, боз будан 2 литраҳош. Ман фикр кардам ки ва ё майдаи баъд ино ба ҳазор ҷо мешаванд ки лекин афсус ҷо нашудан. Баъд ҳаминҷода мондам шуна рости гап нахостам бурда алиш кардан. Гуфтам ки хай боз дар кор мешавад. Ин дафъаи дигар равам агар ҳатман айвай 2 литраҳош ё ки ягон намуди дигараша хеле паҳмтар бошаду ҳамин 3 литр бошад ки то ки ҳамин чизо ба ҳазур ҷо шаванд. Ин контейнерҳо фақат ҳамин шкафда ҷо мешаванд ва бо як шкафи дигада ки вай болои холодильникда онҷода хеле чизои монда намеша. Хай ягон чизе ки дер истифода мебарам ҳамин контейнерда гирифта болои холодильникда мемонаму инҷода бошад, ин шкафи болода бошад, дига контейнерҳои майдатараша мегирам. Ин дафъаи дига ҳатман чен карда баъд рафта ҳамин контейнерҳои мегирам. Ва ман инҷода қанд монако гӯем. Ман рости гап вай меҳмон омада буд, ман вай кардам тарелкаҳода гирифтам ҳамин қанду ҳамин пиставу бодомам хал чиза тарелкаҳода гирифтам ва 1-2 тарелкада намегирӣ куб 6-8 тарелкаи масалан мағзу чағзу бо 8-10 тарелкаи дига қанд мегирӣ. Ҳамаи тарелкаҳо ҳамин чизо шудан ва дига чизо шуда нарасидан тарелка. Барои ҳамин гуфтам ки ба наздикӣ ид ҳаст ва ҳам барои худамо ҳамин қандмонакое рафта гирам. Ман фикр кардам рости гап ки ино арзонтар лекин беҳад қимат. Ин гуфтанд ки ин бори нав, фасони нав омадагӣ барои ҳамин қимат. Лабай қанд ҳозир ман инои кушода нишон диҳам, ба шумо да қанд медиҳам. Майлиш? Да. Нилуфар ҳам ай вай омадак арақ кардаи ҳама ҷош. Биё инои кушоем. Шоколад намехӯрену? Шоколад наметӣ? Да, ҳозир ман бирорам шуна. Ана ҳамин хел мебошанд. Ин қанд монако шишагинош ва боз будан камтар арзонтарошу ва ёш чӣ хел гӯям манда маъқул шудана лекин мешикани Нилуфар. Лекин ваё мана ино шишагин бошанд, тарелкаҳош гӯем шишагин бошанд. Агар ай ваё пластмассин буданд ва мана ин 4 дорад, вай бошад 6 доштак ҳам хушрӯ буд, лекин афсус ки мана инаш пластмасси буд. Ҳозир мекушам. Лекин афсус ки ана ҳаминаш пластмассин буд, барои ҳамин ман нагирифтам. Ва боз як намуди дига ҳамину фақат камтар вай чӣ хел гӯям ман ин оҳанош гӯем ман хеле санг надоранд, ҳам хеле борика ки беҳичӣ ва ёш арзонтар буданд. Ва ё гуфтанд ки инаш фасони кӯҳна наваш бошад, ино гуфта баъд ҳаминоя нишон доданд. Лекин дар ҳақиқат ино хушрӯҳанд. ҳозир ман ҳамаша кушода боз нишон медиҳам. Ана ҳамин хел шудан тамошобинони гиромӣ, мана дасташа низ часпондем. Мана чӣ хеле ки мебинед инҷоҳошда санг ҳаст, барои ҳамин сангош гӯем қиматтар буд ва ҳам дастаи ваяш он қадар ғафси хушрӯ набуд, борикак будак. Ана ҳамин хел афсус ки набинед ана хел меҷунбад даруни
ҳамаш ҳамин хел буданд. ҳамаш ана ҳамин хелу ине ки гуфтанд ки меҷумадам хел. Ин 4 та дорад. Боз 6 та медоштак, боз хубтар мешуд. Хай тарелкаош калон хел дар як тарелка 2 намуд мемонем. Барои иди қурбон ҳатман рӯи дастархонда мемонам. Хел хушруманда беҳад маъқул шудан ҳамино. Боз якчанд намуд фасонои нав омадагӣ ва ёш хел мана хел ранги дарахт барину баъд ва ё тарелка дорад ҳамон шохо шуда. Не ки ман дар он қадар маъқул нашуданд ва ё ино хушрӯтар гӯем. Лекин афсӯс ки ранги чихеле ки мегӯянд поли чудест барин тоб намехӯрад. Тоб мехӯрдак бо ба фикри ман зуртар мешуд. Нилуфар ҳамонҷода шишта як пақ карда ҳавай салафанош. Тамошобинони гиромӣ, мана ин нархҳои штапил бозори Атуш. Мана ин кабудша я бор нишон метия нархша вай карда. Кушоян шайха. Ино чандиян ки? Ин сангдорум. Сангош нақшка дизаде. Она вай шандж, она вай сафедош. Инош чан, инош ам штапилян? Не, инҳо бамбук. Инҳо 3 метраш 110 сомон. Бамбук навон дегим. Она вай шам нишон метиян, она тейсидаги ку ин тарафангиша. Инҳо навинка чиста хебе инҳо. 85 см босаш. ин тарафангиаш ино бесанга? Бесанг. Бесангош чанди? Бесангош ҳар хелаша. 3 метраш 55. Иношам бамбук? Дубайский евросил от дубайский он дегим. Ино 3 метраш 55 сомон. Инош тапеля? Инош бамбук. Бамбук 25 метраш. Бекласокаш. Баҳош 200. Ҷа бозори Атуш тамошобинам гиромӣ. Ман тарафаш тамошобинони гиромӣ ҷои гилем бозори Корвон. Ман бозори Баракат ман рафтистам. Ман ҳозир тез ай бозори Атуш бозор буромадам. Камтар саросимаям орои ҳамин худум тоқа. Куда хонанда катиочам шунай. Ҳозир вай як бозори Баракат як чиза мебинам, тез мерам хона. Насиб ягон рӯз ба ҳазур мебиям, баъд видео мекунам. Агар ки тамошобинони гиромӣ шумо хоҳед, ҳатман мебием, видео мекунем. این بالا گلنج هاش بوده من فکر کردم که رزینا طرفش کافیلش ما اهنجه کافیل گرفتیم مزه ها اکنون خونه میریم راست برای که دیر شده که 1 ساعت شد گشته حاضی خونه میریم. اینجا بازاری برکت بود. من برای پولکا اومدم که نیفتم. یک جدا یک نمود پولکای نغز بود. هوای گفتم خیلی نیفتم. یکان جای دیگه بود به فکرم.